Opel Hatchback соли барориш 97. Ман ин намуди берунаи мошин дӯстон, ҳуҷҷатош яксолина. Ман ин намуд аз қафои мошин. 4 парноникҳои қафо боз задни камераам дорад. Дохили салон ду электропакет, коробкаш автомат ва инҷа USB плеер дорад. Пробегаш 140 000 километр пробег. Ин ҳолати салони мошин дӯстони азиз, ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.6 Ecotec, сӯзишвориш газ, бензин, гази Евро 4. Ин ҳолати мотори мошин бисёр дар ҳолати хуб. Нархи мошин 43 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 844 43 43. Opel Sedan соли барориш 94. Ман ин намуди берунаи мошин дӯстони азиз, ёдовар мешим ҳуҷҷатош то моҳи июна. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, оиначаҳош электроника, коробкаш механик. Инҷа CD плеер дорад, пробегаш 339 000 километр пробег. Ҳозир салони қафошам нишон медиҳем дӯстони азиз. Ман ин салони қафои мошин, мана. Боз люкам дорад. 94. Мотор 1.6, сӯзишвориш газ, бензин. Расход чанд? Расходаш 100% гузошем, 10 литр гази 100 километр мегардад дӯстони азиз. Нархаш чанд буд? Нархи мошин 27 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 780 30 70. Opel Бечке соли барориш 96. Намуди берунаи мошин дӯстон. Ман ин муоинаи техникиш то моҳи сентябр. Намуд аз қафои мошин боз ман ин задни камераам дорад. Фақат бензин будааст дӯстони азиз. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду оиначаҳои пеш электроника, ду электропакет, коробкаш механика, инҷа CD плеер дорад, пробегаш 429 000 километр пробег. Ин ҳолати салони мошин боли сидениҳо рӯйкашҳои замонавӣ кишидагӣ. Ин ҳолати салони қафои мошин дӯстон, аслан сидениҳош лафтагин. Мотор 1.8 Ecotec, сӯзишвориш бензин. Расход чанд? 9.8 мехӯрад. Расходаш 8 литр, 9 литр ва 100 километр мегардад. Нархаш чанд пул? Нархаш 35 000 гуфтем, бо савдо мешавад. Нархи мошин 35 000 сомон будааст, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 606 99 49. Opel Caravan G соли барориш 2000. Ман ин намуди берунаи мошин дӯстони азиз. Комплектатсияш Edition буна. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Ёдовар мешим дӯстони азиз, ҳуҷҷатош яксолина то моҳи январи соли 2023. Дохили салон ду электропакет, ду оинаҷои пеш электроника, коробкаш механик, ва инҷа магнитофон дорад, мултирол, пробег 196 000 километр пробег. Сиденьёш лахтагин. Ва ин ҳолати салони қафои мошин дӯстони азиз, ин шторкаҳои қафош. Мотор 1.6 Экотек, сӯзишвориш газ, бензин. Расход чандта? Расходаш 10 тагиди 100 мегардад. Гуфтосиян, ёдовар мешим, кондиционерошам 100% кор мекунад. Ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 52 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 977 73 19. Зафира Б, соли барориш 2008. Ман ин намуди берунаи мошин. Ман ин намуд аз кафои мошин дӯстони азиз. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, ду оиначаҳои пеш электроника, коробкаш механик, инҷа сидплеер дорад, центр замок, борт компютер, пробегаш 209 000 километр пробег. Мултирол, рӯлош лифт. Ман ин ҳолати салони мошин, ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.8, сӯзишвориш бензин. Расход чандта? Расходаш 9 литр бе 100 километр мегардад. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 73 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 612 89 43. Opel Astra G, соли барориш 2008. Ман ин намуди берунаи мошин дӯстони азиз. Ҳуҷҷатош яксолина. Ман ин намуд аз кафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, ду оиначаҳои пеш электроника, коробкаш механик, инҷа сидплеер дорад, кондиционерош кор мекунад, пробег 185 000 километр пробег. Ман ин ҳолати салони мошин, ҳолати салони қафои мошин бисёр дар ҳолати хуб. Мотор 1.4 Экотек, сӯзишвориш бензин. Расход чандта? Расходаш 10 литр бензин киди 160-170 километр мегардад дӯстони азиз. Ин ҳолати мотори мошин дар ҳолати хуби техникӣ. Нархи мошин 56 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 834 34 25.